муҳоҷирати корӣ аз Тоҷикистон ҳаддиақал дар 3 соли оянда боз ҳам афзоиш хоҳад ёфт. Ин пешбинии ҳукумати Тоҷикистон аст ва дар он гуфта мешавад, ки муҳоҷирати корӣ аз кишвар ба хориҷ дар оянда низ зиёд мешавад. ҳоло ба гуфтаи Тоҷикистон 480 000 муҳоҷирони корӣ дар Русия ҳастанд, аммо мақомоти он кишвар шумори муҳоҷиронро беш аз 1 миллион нафар мегӯянд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро таҳқиқ дошт ва ҳоло омодаи суҳбат бо мост. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ, ки дар бораи пешбинии ҳукумат ки то 3 соли оянда шумори муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон то чӣ ҳад зиёд мешавад? салом Шаҳло, ҳукумати Тоҷикистон бо як қарор пешбинии ояндаи иқтисодии Тоҷикистонро то соли 2023 тасдиқ кард, ки шумораи муҳоҷирони корӣ боз ҳам мувофиқ он бештар мешавад. Бинобар маълумоте ки дар ин санад омадааст, то соли 2023 шумораи муҳоҷирон ба 637 000 нафар хоҳад расид. кишвари асосии муҳоҷирпазир аз Тоҷикистон ҳоло Русия аст ва иқтисодиёти кишвар низ аз пули муҳоҷироти корӣ вобаста аст. аз ин рӯ ҳар гоҳе вазъи иқтисоди Русия бад шуд, Тоҷикистон низ аз он осеб мебинад. ин аст ки созмонҳои байналмилалӣ ба Тоҷикистон тавсия медиҳанд тадриҷан ҷойҳои кориро дар дохил бештар кунад ва ба ҷуз аз Русия кишварҳои дигареро низ барои муҳоҷирони кории тоҷик пайдо намояд. Абдулло, дар мавриди кишварҳои дигари муҳоҷирпазир гуфтӣ, Тоҷикистон солҳост эълон мекунад, ки бо Кореяи Ҷанубӣ, Қатар ва ғайраҳо музокира дорад то муҳоҷирони кориро бифиристад. оё дар ин самт то ҳоло натиҷае ҳосил шудааст ё не? бале Шаҳло, мақомот дар Тоҷикистон эълон карда буданд, ки бо Қатар доир ба муҳоҷирати корӣ созишнома бастанд, аммо то ҳанӯз зоҳиран ин барнома чандон муваффақ нашуд. шумораи муҳоҷирони кории тоҷик дар ин кишвари халиҷ хеле кам аст. мешавад гуфт роҳи муҳоҷирони тоҷик ба Қатар ҳанӯз боз нашудааст. музокироти Тоҷикистон бо Кореяи Ҷанубӣ дар ин самт идома дорад, вале то ҳанӯз натиҷаи назаррасе ба даст наомадааст. пас Абдулло, дида мешавад дар ояндаи наздик боз ҳам Русия кишвари асосии муҳоҷирати тоҷикон боқӣ мемонад. оё беҳбуде дар будубоши онҳо дар назар ҳаст? Шаҳло, изҳороти мақомоти Русия дар бораи муҳоҷирони корӣ хеле зидду нақиз аст. Дмитрий Медведев, собиқ нахуствазир ва муовини раиси шӯрои амният, муҳоҷиронро дар афзоиши ҷинояткорӣ гунаҳгор кард ахиран ва хостори сахттар кардани вуруди онҳо ба Русия шуд. аммо коршиносон дар Русия ин пешниҳоди ӯро албатта коромад намедонанд. гуфта шуд, ки кордиҳандагон муҳоҷиронро назорат кунанд, аммо дар Русия маҳз кордиҳандагон бештар мушкил эҷод мекунанд. ҳолатҳои пардохт накардани маоши муҳоҷирон, фиреб додани онҳо хеле зиёд аст. муҳоҷирон кор мекунанд, вале онҳоро фиреб медиҳанд. мо ба додистонӣ муроҷиат мекунем, аммо бисёр вақт посух мегирем, ки бо чунин нишонӣ корхона вуҷуд надорад. назари Вадим Кожинов, раиси иттифоқи муҳоҷирон дар Русияро тамошо кардем. сипос Абдулло барои суҳбат. зимнан дирӯз Алексей Оверчук, муовини раиси ҳукумати Русия, дар душанбе бо Эмомалӣ Раҳмон ва дар ҷаласаи раисони комиссияи байни ҳукуматии ду кишвар дар бораи эҳтимоли идомаи лағви муваққатии патенти кор дар Русия ва барқарор намудани парвозҳои Русия ва Тоҷикистон суҳбат кардааст. дар ин бора мо бо тафсил дар навиди бомдодӣ имрӯза хабар додем ва даъват мекунем, ки бинандагони азиз онро тамошо. ёдовар мешавам, навиди бомдодӣ ва сархати хабарҳо ду нашри мухталиф ё ин ки гуногун аст, ки ахбори тозаи ҳаррӯзаро пешниҳоди шумо азизон мекунад пайгирӣ намоед. ва ҳоло як огаҳӣ аст ва баъди он ман барномаро идома медиҳам.